салом дӯстон, хуш омадед ба канали Олами видео. имрӯз мо ба шумо дар бораи 10 нафаре ки дар дунё умри дароз дошта маълумот медиҳем. пеш аз видеоро сар кардан дӯстон дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои нави мо бохабар шавед. рафтем дӯстон. Сигео Накати 1 феврали соли 1905 дар Ҷопон ба дунё омадааст. касбаш омӯзгор. Вай то синни 60 солагӣ дар боғчаи кӯдакона кор ва фаъолият кардааст. Вай дар синни 103 солагиаш худаш мустақилона роҳ гашта метавонист. Жан Аббот 14 январи соли 1905 дар Фаронса ба дунё омадааст. ин шахс 115 сол дорад. касбаш ҳисобдор яъне буғалтер мебошад. аҷибаш дар он аст ки Жан Аббот то ҳол шавҳар накардааст. дар синни 112 солагиаш овозаи паҳн шуд ки Жан Аббот саломатиаш вазбин аст, лекин ин овозаҳо воқеият надошт. он метавонад ки маҷалла хонад. Хестерфорд 15 августи соли 1905 дар Амрико ба дунё омадааст. ин шахс 115 сол дорад. 12 марти 1921 дар синни 15 солагӣ ба шавҳар баромадааст. Хестерфорд соҳиби 12 фарзанд мебошад. ӯ соҳиби 8 духтар ва 4 писар мебошад. ӯ соҳиби 53 набера ва 126 абера мебошад. Люсил Рандон 11 феврали соли 1904 дар Фаронса ба дунё омадааст. ин шахс 116 сол умр дорад. дар аввалҳо пешхизмат дар хонаҳои мардум ва баъдан чун ҳамшира дар беморхонаҳо ва хонаҳои пиронсолон кор кардааст. ӯ мегӯяд ки сабаби дарозумрӣ буданаш ин фаъолияташ мебошад. Кане Танака 2 январи соли 1902 дар Ҷопон ба дунё омадааст. ин шахс 117 сол дорад. Кане Танака соли 2019 дар маросими расмии шаҳодатномаи китобҳои рекордҳои Гиннес ба ӯ чунин суол пешниҳод карданд: дар як рӯз чанд конфет хӯрда метавонӣ? Вай чунин посух дода: 100 то. Кане Танака дар синни 103 солагиаш ҷарроҳии саратонро аз сар гузаронид. Кристина Нагорная 1 июни соли 1900 дар Украина ба дунё омадааст. Кристина Нагорная 120 сол умр дорад. маълумоти аниқ нест ки Кристина Нагорная дар қайди ҳаёт ҳаст ё не. Нану Шаова соли 1890 дар Федератсияи Россия ба дунё омадааст. Нану Шаова 129 сол зиндагӣ кардааст. вай 21 январи соли 2019 аз олам чашм пӯшидааст. Нану Шаова соҳиби 9 фарзанд буд. Нану Шаова ягона шахсе аст ки дар Федератсияи Россия умри дароз дидааст. Тути Юсупова 1 июли соли 1880 дар Узбекистон ба дунё омадааст. Тути Юсупова санаи 28 марти соли 2015 дар синни 135 солагӣ аз олам чашм пӯшидааст. Тути Юсупова дар синни 17 солагӣ ба шавҳар баромадааст. Мубах Гото 31 декабри соли 1870 дар Индонезия ба дунё омадааст. Мубах Гото 145 сол умр дидааст. дар оила 10 нафар буданд. Мубах Гото дар синни 120 солагӣ ба мурдан розӣ буд. Ли Чин Юн 3 майи соли 1677 дар Чин ба дунё омадааст. Ли Чин Юн тақрибан 6 майи соли 1933 дар синни 56 солагӣ аз олам гузаштааст. ягона одаме ки дар ҷаҳон умри дароз дидааст Ли Чин Юн мебошад. дӯстон, агар видеои мо ба шумо писанд омада бошад, дар канали мо обуна шавед ва дар видео ҳатман лайк монед то дигарон бохабар шаванд. агар саволҳо бошад дар комментария нависед.